10 июни соли 2025 таҳти рақами 346 одаме ки телефон ворид мекунад барои фурӯш, барои андозсупорӣ низ ва ғайри ин телефона мақсади гап вақте ки 2000 сомон харидорӣ мекунӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. аз рӯзи 1 июл чӣ тағйиротҳо мешавад? дар видео лайк гузорен, бо диққат то охирша гӯш кунед. нафарҳое ки границаи Қазоқистон пересикат кардан мехоҳем, номерои телефоншон мебарояд зангшон бизанен. ин одамои боваринок худшон метавонанд ки шуморо граница бигзаронанд. аз 1 июли соли равон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ворид намудани смартфон ва телефонҳои мобилӣ 20% боҷи гумрукӣ воридоти ситонида мешавад. дар ин хусус дар қарори ҳукумат 10 июни соли 2025 таҳти рақами 346 зикр мешавад. қаблан барои ин таҷҳизот боҷ ситонида намешуд. ин тағйироти мазкур аз рӯзи 1 июли соли 2025 қувваи қонунии худро пайдо мекунад. ин қарор ба ҳамаи таҷҳизоте ки аз хориҷ оварда мешаванд дахл дорад. ба ин тариқ арзиши як дастгоҳ ҳангоми ворид намудани дарҳол ба андозаи аз 5 ҳисса зиёд мешавад. яъне гуфта мешавад ки ҳар як таҷҳизотҳое ки вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад шуруъ карда аз 1 моҳи меомад нархшон муқаррар мешавад 20%. яъне ки гуфта мешавад ки агар ҳар як одаме ки телефон ворид мекунад барои фурӯш, барои андозсупорӣ низ нархи бори худша болотар мебарад. яъне бигӯем телефонҳо, таҷҳизотҳои техникӣ нархшон қиматтар мешавад. ёдрас мешавем ки барои телефонҳое ки ворид мекунем, мисол истифода мебарем, бояд ки рассамошка карда шаванд. яъне ки имея дар назар дорем, чихеле ки мо шумо телефонмона аз ин чиз мегзаронем ва ғайри ин телефона мақсади гап вақте ки 2000 сомон харидорӣ мекунӣ, аз ҳамин 20% андоз супорида мешавад. вобаста аз нарху навои телефон чӣ қадаре ки дар бар гирифта шавад, ҳамон қадар 20% супорида мешавад. зинда ва сарбаланд бошен. комментарияҳои шуморо хонда ба саволот ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумода дар Москва ё Московский област духтури дандон дар кор бошад, бародари тоҷики хидмон бо нархи арзон дандонои шуморо метавонад табобат кунад ё сафед кунад ё пломба кунад. номерош мебарояд ҳатман зангаш бизанен. бениҳоят корои хуб дорад. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорумон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ меган сар шидай. рост боша? не, сар шидагӣ нест. ҳозир тайёрияем. мисоли гап комиссияҳое ки даъватҳоро тафтиш мекунанд, аз духтур мегзаронанд, ҳамин чизора мақсад тайёргарӣ дидестем. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорумон. син соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ боло рафтагӣ ҳаст ё ки не? не, ягон тағйирот ва иловаҳо ворид шидагӣ нест бародаро. чихеле ки буд ҳамон хеле истодагием. Бурҳон Шоев нависонда: салом акаи Сорумон. вақте ки мо документ надошта бошем, метавонем граница бигзарем, аз нав документ кунем. ҳамин одамое ки мо тавсиятон метиҳем, шумо метавонед ки қатъи ҳамиё суҳбат кунед, телефоншон кунед ва ҳамин одамо гарантия метиҳанд ба шуморо. ҳамин 100% ки худтон суҳбат карден, маъқултон кишид, мерен, ин одамо худшон мегзаронандтон бе ягон проблема. дар ҳолате ки худтон мерен, мақсад аз пеши худтон бо ягон одами бегуна, имконият зиёдтаре ки абрада даромада натонем барасия. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорумон. яка писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? не, нафарҳое ки як фарзанд ҳастен аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошем. маликшо нависонда: салом акаи Сорумон. меган раисҳо маҳкам шудастанд. дар як новости хондум, ҳамин роста ё ки не? ҳамин новостиёро хушрӯ бо диққат гӯш кунед ва бо диққат бихонед. раисҳо маҳкам шид гуфта, ин дар назар бисёри одамо фикр мекунанд ки дар ҳол раисҳои Россия маҳкам шид. не, раисҳои мақсад бо Эрон сафар кардан тӯли якчанд вақт парвозҳоро ба таъхир андохтанд. аз сабаби вазъията ҳозир худтон медонед. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорумон. кам кам эфир кунед, нағз мешавад. бародарои азиз, ҳозираш ҳамин қадар вақте меёбем ки ягон видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. вақти хеле зиёдатӣ барои эфиру дигар чизо надорем. аҳамият дода бошем, кам видео мекунем. ҳозиро аз сабабе ки ҳар кас мисол ба худша як кору фаъолият дора, серкор ҳастем. ба ҳамин хотир ва худованд кунад ки доим ҳама серкор боша, нағзаи чиз. зинда ва сарбаланд бошен бародарои азиз. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволо боша метавонед дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.